номаҳои падар. номаи дуюм. эй писар, дар бораи ризқи азалӣ фаромӯш накун. ман нонро муқаддас мешуморам. бигзор барои ту низ он муқаддас бошад. кӣ будан ва аз куҷо омаданатро фаромӯш накун. дар хотир дор чӣ гуна ризқу рӯзӣ ба даст меояд. ҳаргиз дар бораи решаи мардумият фаромӯш накун. ҳангоме ки ту таҳсил дорӣ, каси дигар барои ту рӯзӣ пайдо менамояд. худованд ғамхори туву мо мебошад. субҳгоҳон пайваста ӯро ситоиш намо ва барои атои ҳаёт ӯро сипосгузор бош. баъди хатми таҳсил ин гуфтаҳоро фаромӯш насоз. барои чӣ ман инро ба ту менависам, писарам? донишомӯзӣ оғоз гашт. бо ишками холӣ дониш омӯхтан сангин аст. баъзан бепул ба чизи дилхоҳ ноил намегардӣ. шояд ҳолатҳое пеш оянд ки тамоман нони хӯрдан ҳам надошта бошӣ. шояд замоне дар гирдоби мушкилот ғарқ шавӣ ва гумон кунӣ ки ҳаргиз роҳи халосие вуҷуд надорад. сипосгузор бош. мешунавӣ? ҳамеша бо миннатдорӣ ҳама чизро қабул намо. дар чунин лаҳзаҳо мефаҳмӣ ки ризқу рӯзӣ муқаддас аст. лекин беш аз пеш инро бояд донӣ, ки на танҳо бо нон одамӣ зинда аст.